ассалому алайкум дӯстони азиз, ман Саудо ТВ бо шумо. ҳозир мо дар ки ҷое қарор дорем, дар ноҳияи Данғара. устоҳо аз шаҳри Панҷакент омадагиянд. Чӣ кор кардастанд бачаи азиз? Яъне ки ҳавзи обгирӣ сохтастанд. Айни ҳол 12 тонага 2 этажа сохтастанд бачаи азиз. Мақсад мо абзор мекунем, дар бораш гап мезанем, кадом минтақаҳое ки, кадом ноҳияҳое ки аз об танқисӣ мекашанд. Мисол вадавоз обтон меёрад, шумода аму бочкаҳои обгирӣ дар кортон мешавад, калодисо дар кортон мешавад. Оиди ҳамин масъала дӯстон ман маълумот метам, кадометон дар лозимаи устоҳои профессионал ки зиёда аз 10-15 сол стаҷи корӣ доранд. Хулоса дар борашон маълумот метам бачаи азиз. Лозим боша агар занг зад масъала мекунем бачаи азиз. Хулоса нигоҳ кунед дар куҷоем. Ноҳияи Данғара. Айни ҳол 12 тонага калоде сохтастем. И акамон усо. Ассалому алайкум. Ака созен хубе? Бале. Шумо акаҷон чанд намуди ами калодес месозен? Ассалому алайкум дӯстони азиз. Мо аз шаҳри Панҷакент ба ноҳияи Данғара меҳмон шуда омадем. Мо 3-4 намуд ҳавзҳо барои захираи оби нӯшокӣ пешкаш менамоем. Мо дар шаҳри Душанбе ва гирду атрофи он, ноҳияи Данғара, шаҳри Кӯлоб ва хулоса тамоми минтақаи Тоҷикистон ҳавзҳои 6-12 кӯбаро барои захираи оби нӯшокӣ пешниҳод менамоем. Мо зиёда аз 10 сол таҷрибаи корӣ дорем. Ами як саволе ака. Мо мардум бисёр устоем. Мисол баъзе ҷои шояд бренд биган ки маҳсулот ай хидмай. Шумо ам масъала чӣ мегӯянд? Вақте ки рафтен, ина фарз кардем калодеси 10 тонага месозен, а? Ами маҳсулото ай шумо ё ки ай соҳибмулк мешавад вақти сохта? Бале, хеле саволи хуб. Акай Далерҷон, мо соҳибхонаро ҳеҷ вақт дар ташвиш намемонем ва ҳамаи маҳсулотҳоро баҷуз аз сангу қум, яъне баъзе ҷода шағал меган, ҳамаи маҳсулотҳоро худамон мебиёрем ва бо сифати баланд корро ба анҷом мерасонем. Дӯстои азиз, ҳами тавсияма чия? Тавсияма шумода ки ами корошон иншоалло ба гарантия, чунки усто ҳар як кор, яъне ки устош зиёдаи 2 сол кишидак бояд профессионал шавад бачаҳо, медонед. Мақсад ки ҳами корошон ба гарантия мекунанд, метан. Агар хоҳед мисол маҳсулоташон айхчон мекунанд, қонуну қоидааш қати чанд кубеки дар кора мекунанд, 3 кубай, 6 кубай, 10 кубай, 12 кубай. Мисол ай 12 зиёдам боша, агар лозимтон боша мекуна чӣ хел проект дар кортона када мете бачаи азиз. Иншоалло ки оиди масъала вақте ки мода бовар карден, акада бовар кунед. Ма ки навор кардам, иншоалло ба дили пир муроҷиат кунед. Худо хоҳад кортона бо сифати дараҷаи олӣ, нархҳои арзон ба скидкаш мекуна мета бачаи азиз. Боз шояд бачаҳо саволо шава, мисол ман дар Россия бошам, оё устоҳо рафта хидчон мекунанд? Ин масъалаҳо понноси бачаҳо ҷавоб дорам. Ами шумо ки дар Россияен, берунаи аму Тоҷикистонен, фақат ака қати масъала мекунед, мераванд амиқа ки дари хонатон ҳуй боша, миян маҳсулот ай хидшон, симент, қими, ами арматуру, сим ҳамаш ай хидшон. Просто акара хизматша мекунен, омада кортона дараҷаи олиш қати мекунанд. Ба гарантияш када мета бачаи азиз. Шояд ки саволо шава, ами 12 кубара дар чанд рӯз када метан? Анами савол да бачаҳо ҷавоб. Ами устоҳоро пирсидем, ами 2 этажай, 6 куб 1 этаж, 6 куб 2 этаж бачаҳо, 2 этажай, амира мега дар байни 3 рӯз мекунем метем. Ина нигоҳ кунед чӣ хел, яъне ки рӯзҳои наздиктарин рӯзода кадам мета хулоса бачаи азиз. Аз дохил чӣ дорад бачаҳо? Нигоҳ кунед. Сетка, арматур 2 қабат мешавад ка? 2 қабат мешавад, 2 қабат хулоса мешавад. Арматурои ғавс ҳам таркиб дорад бачаи азиз. Яъне ки бетоношон ғавс чанд сантиметр ғавси дорад ка? Бетоно 11 сантиметру кормо гарантия дорад. Бетону смесиш 3 ба 1 мешавад. И хел айташ катлаванча мекунанд? Ягон арматур қати ё ки не? Сетка мепартӣ. Айта сетка мепартӣ, на? Беҳтарин. Ана дӯстон, бо як савол дига. Ҳозир мо дар ноҳияи Данғараем. Хай шояд мардуми сарбаланди ҳисор бунависа ки мисол дар ҳисори ҳатта 6 куба дар кора. Ҳамин савола акара мегем ҷавоб мета. Ака, вақте ки ай ҳисор закас биромад, мега ки ака якта дар корай, якта 6 куба. Барои якта 6 куба мерен амуса? бале, агар аз Ҳисор бошанд, аз Варзо бошанд, аз гирду атрофи Душанбе бошанд, метавонем барои як заказ раем. Агар аз ноҳияи камтарак дурдаст бошанд, агар 4-5 заказ бошад, бо беҳтара меравем,
хизмат мекунем. ҳатшкума бачаҳои хуб медонен ака, иншоалло дидем ки ба бегар ҳам занг задан. Мардами сарбаланди тоҷик, нигоҳ кунед ака, кадомитон дар лозима усто ина марамад. Ма адресора полноси тарафи даст чапа нигоҳ кунед бачаҳо. WhatsApp мебарояд, зер мекунен, адрес пон мебарояд, чанд куба месозанд, чӣ хел месозанд, ба чӣ месозанд, кадом тарафҳо мисол меравад намеравад, ҳамаш ҳаста бачаҳо. Полноси адресора хонен. Шумо чӣ кор мекунед? Бисёр ҳамин навори мада бачаҳо як талайк кунед, дар канал подписатсия кунед. Дастгирии шумо, пешравии кори мо. Чизе ки дар кора комментария кунед. То ҳадди имкон мақсад мо иншоалло дар хизмати шумо. Хулоса дигар дӯстон чӣ бугум? Ина нафарое ки эҳтиёҷ ба калодес дорен, занг занен, маслиҳат кунед, калодес ҳавзи овгирӣ, хулоса акақати чахчах кунед.